салом бинандаҳои азиз, барномаи навбатии Business Times аст аз телевизиони Тоҷикистон. Имсол аз замони истиқрори муносибатҳои дипломатӣ миёни Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Тоҷикистон 25 сол сипарӣ шуд. дар ин барнома атрофи равобити дипломатии миёни ду кишвар суҳбат хоҳем кард. меҳмони барномаи мо ҳастанд сафири фавқулода ва мухтори Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Тоҷикистон хонум Элизабет Миллер. ба барномаи мо хуш омадед. Ассалому алайкум. 25 сол сипарӣ шуд аз истиқлоли Тоҷикистон ва ҳамзамон аз муносиботи дипломатии миёни Тоҷикистону Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. шумо ки инак қариб 1 сол мешавад ба ҳайси сафир дар Тоҷикистон фаъолият мекунед, равобити дипломатии миёни ду кишварро чӣ гуна арзёбӣ мекунед ва чӣ корҳоеро афзалияти фаъолияти худ қарор додани ҳастед? кори бисёр бузург аст ки дар соли таҷлил аз 25 солагӣ истиқрори муносибатҳои дипломатӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, ҳамзамон 25 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси дипломат дар ин кишвар ба фаъолият пардохтам. мо дар тӯли 25 сол корҳои зиёдеро анҷом додем. фаъолияти мо дар ин муддат соҳаҳои гуногун, аз ҷумла таҳкими марзи давлатӣ, боло бурдани сатҳи иқтисод ва рушди институтҳои демократиро фаро мегирифт. мо дар ин муддат имконият фароҳам овардем то нафарони зиёде аз Тоҷикистон ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сафар намоянд ва таҷрибаи дар он ҷо андохтаи худро дар Тоҷикистон ба кор баранд. вақте шумо сафири Амрико дар Тоҷикистон таъин шудед, як изҳороти видеои шумо дар интернет пахш шуда буд ки дар он шумо аз сафир таъин шуданатон дар Тоҷикистон хеле хушҳолӣ карда будед ва мо медонем ки қабл аз Тоҷикистон шумо дар кишварҳои дигари ҷаҳон ба ҳайси намояндаи дипломатии Амрико фаъолият кардаед. ин хушҳолии шумо аз чӣ буд? пеш аз оне ки ман ба Тоҷикистон оям, дар бораи ин кишвар маводи зиёдеро мутолиа намуда, аксу наворҳои сершумореро тамошо кардам. қабл аз он ки ба кишвари шумо сафар кунам, орзуи дидани минтақаҳои гуногуни Тоҷикистонро доштам. имрӯз ман хеле хушҳолам ки ин имконият барои ман муяссар гардид ва давоми 1 соле ки дар ин ҷо ҳастам, аз минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон боздид намуда, аз зебоиҳои табиати дилфиреби кишвари шумо баҳравар гардидам. бояд бигӯям ки мардуми Тоҷикистон бисёр самимӣ ва меҳмондӯст ҳастанд. Тоҷикистон ва Швейтсария шабоҳати хеле зиёд дорад. такрор ҳам шавад мегӯям ки аз ин имконият хеле хушҳолу сарфарозам. шумо фориғ аз кори дипломатӣ чӣ кореро анҷом медиҳед? дар вақтҳои холигӣ ба кадом кор машғул мешавед? таомҳои миллии тоҷикиро чӣ гуна қабул кардед? чӣ гуна пазироӣ доред? ман қабл аз омаданам ба Тоҷикистон васфи ғизо ва хӯрокҳои тоҷикиро шунида будам, аммо вақте омадам дарк кардам ки лаззати таомҳои тоҷикӣ ҳатто аз тасаввуроти ман бештар будааст. ман ғизоҳои хушмаззаи тоҷикӣ, хусусан нон ва оши палови тоҷикиро хеле дӯст медорам, вале мутаассифона зиёд истеъмол кардани оши паловро табибон ба ман иҷозат намедиҳанд. ҳамчунин аз фарҳангу маданият ва расму оини тоҷикон хушам меояд ва нишонаи ин аст ки ман имрӯз либоси тоҷикӣ ба бар кардам. мехоҳам бигӯям ки зебоии Тоҷикистон маҳз аз ҳамин таркиб ёфтааст. тавре мо огаҳӣ ёфтем, собиқаи 23 солаи дипломатӣ доред ва дар ин соҳа хеле зиёд кор кардаед. ба чӣ хотир маҳз ҳамин пешаро интихоб кардед ва оё тай кардани ин роҳ барои шумо душвор набуд ҳамчун як зан? It's a very good question. I am the mother of 5 children and now the lucky ман дар тӯли собиқаи фаъолияти дипломатии худ қариб ҳамаи сафарҳоямро бо шавҳарам мегузарондам ва ин бори аввал аст бе ӯ ин ҷоям, зеро ман шавҳарамро 2 сол пеш аз даст додам. вале имрӯз хурсанд аз онам ки соҳиби 5 фарзанду 6 набира ҳастам. ин ҳам акси фарзандон ва наздикони ман аст. My family here that was taken a year ago, so my children and my grandchildren.
ман кӯшиш мекунам ки ҳамеша бо наздикони худ дар иртибот бошам. Азбаски ҳоло аз онҳо дорам, эҳсосотеро ки занҳои кишвари шумо доранд ба хубӣ дарк мекунам. зеро фарзандону наздикон ва шавҳарҳои аксарияти онҳо мисли ман дар хориҷ аз кишвар фаъолият менамоянд. Is away working in another country, so I can definitely sympathize with that because I feel like I'm a little bit in that same position. бисёриҳо ҳастанд дар тоҷикистон ҳам ки мехоҳанд пешаи дипломатиро интихоб кунанд ва аз ҷумла занон духтарони тоҷик ки мехоҳанд дипломат шаванд ва намояндагӣ кунанд аз кишвари худ дар хориҷи кишвар. Аммо на ба ҳар зан, на ба ҳар бону ин имконият дар тоҷикистон даст медиҳад. Шумо ба он ҷавононе ки мехоҳанд ин пешаро интихоб кунанд чӣ маслиҳат дода метавонед? албатта чизи аввалин дараҷа ин омӯзиш аст. ман ҳар гоҳе ки ба гӯшаҳои амрикоӣ дар тоҷикистон меравам, ин нуктаро зикр мекунам ки роҳи муҳимтарин ин ба даст овардани маълумот аст. ҷавон духтарон бояд дониш биомӯзанд, чунки дониши онҳоро касе аз дасташон гирифта наметавонад. ба ҳар куҷое ки мераванд, бо доштани донишу малака онҳо метавонанд соҳиби ҷойи кор шаванду маблағ ба даст оварда зиндагии худро пеш баранд. албатта худи ман дар ин соҳа кӯшиш кардам ки тавозунро байни кор ва оила таъмин намоям, чун баъзан ба ман лозим меояд ки вақти зиёдро барои кору таҳсил сарф кунам. замоне фаро мерасад ки зан бояд аз миёни кору таҳсил ва оила якеро интихоб кунад. ман сай кардам ки як тавозунро дар ин замина нигоҳ дорам ва ин таҷрибаро ман аз модари худ ки духтур буду соҳиби 4 фарзанд омӯхтам. албатта ман аз таҷрибаи андохтаи худ хеле шодам ва чунин таҷрибаро ба ҳама орзу дорам. дар кишварҳои зиёде будед, муносибатҳо гуногун аст. бо як кишвар муносибати хуб барқарор шудааст, бо кишвари дигар шояд муносибати на чандон хуб. ба ҳайси сафир, ба ҳайси намояндаи дипломатӣ барои шумо чӣ душвориҳое пеш омад дар ин роҳе ки масалан 23 соли намояндаи дипломатӣ будан шумо тай кардед? кадом мушкилот вуҷуд дошт? Well, mostly I've had just a wonderful career, and I think I would recommend this career to anyone. I think it's a very дуруст гуфтед ки робитаҳо гуногунанд ва робитаҳои инсонӣ низ миёни одамон гуногунанд. бо назардошти он ки ҳар давлат афзалиятҳои гуногун дорад, фикру ақидаҳои гуногун низ мавҷуд аст. аммо бояд гуфт ки робитаи аввалин дараҷа дар ин ҷо миёни мардум аст ва фикр мекунам ки ин робитаҳоро бояд бештар тақвият бахшед. You realize that we are all the same and we have so much in common. дар муддати 25 сол мо сай кардем ки як рамзеро ҷорӣ кунем ва нишонае бигузорем ки талошҳои моро бештар созад. ин рамзи муносибатҳои 25-солаи дипломатии миёни тоҷикистону амрикост. фикр мекунам шиёреро ки мо интихоб намудем ва ин ҷо навишта шудааст, аксарияти тоҷикон медонанд. маънии аслияш ҳамон ибораи машҳури дарахти дӯстӣ биншон мебошад. мо медонем ки афзалиятҳои муносиботи дипломатии миёни иёлоти муттаҳидаи амрико ва тоҷикистон ин соҳаҳои амният ва иқтисод ҳастанд. аммо дар муддати як соле ки шумо аллакай ба ҳайси сафир фаъолият доред, кадом афзалиятҳои дигарро пешу рӯи худ гузоштед ва дар кадом соҳаҳо робитаҳоро кӯшиш кардед ки рушд бахшед миёни тоҷикистон ва амрико? Well, I think we do work in so many areas. Again, education is one of the fields, and health, nutrition. мо дар самту соҳаҳои гуногун бо шумули маориф, тандурустӣ ва озуқаворӣ фаъолият мекунем. аммо самте ки ман ба рушди он бештар майл дорам, ба кору таҳсил фаро гирифтани занону духтарон мебошад. ба андешаи ман занон имкон доранд ки дар рушди иқтисод саҳми назаррас дошта бошанд. бо ин мақсад мо дар рӯзҳои наздик нақша дорем ки форуми занони соҳибкорро ташкил намоем. аз сабаби он ки тақрибан 50% аҳолии тоҷикистонро занон ташкил медиҳанд, мо ин форумро роҳандозӣ хоҳем кард, то дар оянда занон тавонанд дар рушди кишвар саҳмгузор бошанд. ояндаи равобити миёни тоҷикистон амрикоро чӣ гуна арзёбӣ мекунед? Well, I think the future is very bright. I think we are here very committed to this.
ташаккури зиёд. яке аз суханони аввалине ки ман дар рӯзҳои нахустини сафир таъин шуданам гуфта будам оид ба беҳбудии робитаҳои тоҷикистону иёлоти муттаҳидаи амрико буд. агар иҷоза диҳед ман ин суханонро бо забони тоҷикӣ иброз медорам. It was about the future. So if you will allow me to say it in Tajiki, which I am learning now, but anyway, this is what my goal is. Hamkori Tajikistanu Ameriko ba khotiri oyandai durashon. ташаккур барои суҳбати самимӣ ва ошкоро дар кори пурмасъулияти дипломатӣ ба шумо барору комёбӣ мехоҳем. бинандаҳои азиз, дар барномаи навбатии Business Times бо сафири фавқулода ва мухтори Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Тоҷикистон хонум Элизабет Миллард дар хусуси равобити дипломатии миёни Тоҷикистон ва Амрико суҳбат кардем. бо умеди тақвияти бештари ҳамкориҳо ба поёни барнома мерасем. шоду муваффақ бошед.